боз як иқдоми нав аз радиои ҷавонӣ. Ширкати телевизион радио рекламавии Кирози ҷавонӣ лоиҳаи нави муштараки бишнав, бубин ва биомӯзро барои ҷавонони кишвари маҳбубамон пешниҳод менамояд. лоиҳаи мо таҳия ва пахши силсилаи барномаҳои телевизионӣ, радио ва веб ҳастанд, ки он махсус барои ҷавонон равона гардида аст. Контентҳо, яъне маводҳои мо дорои хусусиятҳои фароғатӣ ва тарбиявӣ мебошанд ва мақсад аз ин раванд аввалхусус қонеъ гардидани талаботҳои маънавии шунавандагони ҷавон буда, он ба аудиторияи мақсаднок равона карда шудааст. лоиҳаи мазкур корпоративӣ мебошад. он бо иштироки радиои ҷавонӣ, шарикони мо телевизиони Сомон HD ва телевизиони Оила амалӣ шуда истодааст. дар соли нави 2022 шумо метавонед моро акнун бишнавед, бубинед ва маънои ҳастии оламро бо мо биомӯзед. барои шумо дӯстони азиз, дар соли нави 2022 лаззати хушу гуворои маънавиро таманно дорем. мо интизори дархостҳо, пешниҳод, ирод мебошем, зеро ин барои мо муҳим аст. барои таваҷҷӯҳ ва дастгириятон ташаккур мегӯем. ҳамҷорони азиз, радиои ҷавонӣ дар остонаи соли нави мелодӣ бисёр як иқдоми наҷиберо роҳандозӣ намуд, ки ин ҳам бошад лоиҳаи себ мебошад. лоиҳаи себро мо аҳли гурӯҳи эҷодӣ барои ҷавонони кишвари маҳбубамон омода намуда аз пайи пешниҳоди он ҳастем. лоиҳаи себ тасмими худро аслан ба таҳия ва пахши силсила барномаҳои телевизионӣ ва радиоӣ барои ҷавононро дар дӯши худ дорад. дар охир мақсади мо ин қонеъ кардани талаботҳои маънавии шумо буда, барномаҳое ки мо дар нақша дорем ин ҳам бошад хабарҳо барои ту, панорамаи ҳафта, оё медонед ки, лайфхакҳо, барномаи варзиши арена, маслиҳатҳои онлайнӣ ва ваушоу мебошад, ки манзури шумо мегардонем. лоиҳаи себ бо иштироки асосан ҷавонон амалӣ мешавад. ҳар он муҳтавое ки яъне контенте ки мо амалӣ месозем, аввал дархосту хоҳиши шуморо ба назар мегирем. маҳз ин сабаб мо лоиҳаи себро омода намудем ки то ки ҷавонон тавонанд барномаҳои мақбули дилашонро маҳз аз лоиҳаи мо бубинанд ва ҳамфикру ҳамқадами мо бошанд. ҳамаи он муҳтавое ки мо омода мекунем дорои хусусияти фароғатӣ, маърифатӣ ва фарҳангиву тарбиявиро дорад, ки насли ҷавонро ба сӯи инсондӯстиву некбинӣ ва накӯкорӣ ҳидоят менамояд. бинандагони азиз, мо бароятон лаззати хушугувори маънавиро таманно дорем. мо интизори дархосту пешниҳодҳои шумо мебошем, ки зеро ин барои мо хеле муҳим аст. барои таваҷҷӯҳатон ташаккур. соли нав муборак!